амали ғайрикасбии Роналду. Саудиҳо дастаи Ромаро мехаранд. Бензема аз бозиҳои Лигаи Арабистон гуфт. Салом дӯстон, ин ва дигар хабарҳои ҷолиби футболиро имрӯз манзуратон мегардонем. Зери ин навор ба таври максималӣ лайк ҷамъ кунед ва ҳатман ки обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бошад, шурӯъ мекунем. Дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо кӯмаккоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. Карим Бензема аз баробатҳояш дар Арабистони Саудӣ гуфт: ман агар ба таърифу тавсиф гӯш мекардам, имрӯз ин ҷо қарор намегирифтам. Сири муваффақият заҳматҳои ҳамешагӣ мебошад. Ин ҷо чизи дигаре нест. Барои аксарият бозингари рақами 9 бояд ҳар мавсим 50 голӣ ба самар расонад, вале барои ман он яке аз 11 бозингари майдон мебошад, ки ҳама қувваашро ба бозӣ мебахшад, то даста ғолиб шуда соҳиби имтиёз гардад. На танҳо тавассути голҳо, балки бо пасҳо ва ҳаракатҳо низ. Ин даъвати ҷадид барои ман буд ва писандам омад. Нақшаи бузург дар давлати мусалмонӣ. Дар Арабистон ман танҳо футболбоз не, балки амбассадор низ ҳастам. Ман ин ҷоям, ки дар ояндаи наздик топ футболбозони аврупоиро даъват кунам, новобаста ба он ки аксарият аллакай ин ҷо ҳастанд. Вазифаи мо сатҳи лигаро ба Аврупо баробар кардан мебошад. Вақт нишон хоҳад дод, ки оянда чӣ мешавад, вале ман инро вақти анҷоми корнома баҳо медиҳам. Ман мехостам Бенземаро ҳамчун бозингари мушкилидида шиносанд, ки танҳо ба қуллаҳои баланд расидааст, новобаста ба он ки мушкилиҳо хело зиёд буданд. Бо ин ман ҳақиқатан фахр мекунам, гуфт Бензема. Саудиҳо ният доранд ки дастаи Ромаро харидорӣ кунанд. Қаблан дастаи Рими шартномаи ҳамкорӣ барои 2 сол бо маблағи 25 миллион евро бо ширкати Рият имзо карда буд. Логои ин фестивал дар либосҳои даста ҷой дода шуда буд ва Рома рӯзи 24 январ бо Ал-Шабоб бозии дӯстона низ баргузор кард. Акнун саудиҳо мехоҳанд ки Ромаро аз соҳибкори амрикоӣ Дэн Фридкин харидорӣ кунанд, ки бештар аз 800 миллион евро сармоягузорӣ кардааст. Тобистони гузашта дастаро бо арзиши 1 миллиард евро нафурӯхта буданд. Вале чӣ хеле ки хабарҳо ишора мекунанд, гуфтушунид байни тарафҳо оғоз шудааст. Сардори шуъбаи юристони Рома айни ҳол дар Ар-Риёз қарор дорад. Яке аз харидорони ҷиддии Рома ин фонди Арабия мебошад, ки Ньюкаслро сармоягузорӣ мекунад. Дигаре бошад Турки Ал-Аше, сардори яке аз кумитаҳои вақтхушӣ дар Арабистон гуфта мешавад. Хариди даста тибқи гуфтаҳо 900 миллион евро бори аввал ва баъдан 300 миллион еврои дигар баъди иҷозаи сохтмони варзишгоҳ гирифтани даста пардохт мешавад. баъди бозии дӯстона байни Ал-Наср ва Ал-Ҳилол, ҳамлагари мизбонон Криштиану Роналду дар муносибат бо мухлисони рақиб амали ғайрикасбие кард. Роналду аз туннели варзишгоҳ берун мешуд, вақте ки сӯяш ду шарфи дастаи Ал-Ҳилолро партофтанд. Криштиану якеро гирифт ва ба шорти худ андохта бо ишораи онро сӯи мухлисон ҳаво дод. Бо эҳтимоли зиёд Роналду ба садоҳои Месси Мессии мухлисон бо ин роҳ посух дод. Дар вақти бозӣ аксари мухлисон маҳз ҳамин гуна садо мебароварданд ва Роналду хело асабӣ шуда буд. Ӯ худро идора карда натавонист ва ишора ҳам кард, ки ин ҷо ман ҳастам, на ин ки Месси. Бо ҳамин навори мо ба анҷом мерасад. Шумо кори Роналдуро чӣ хел баҳо медиҳед? Оё амалаш сӯи мухлисони рақиб дуруст буд ё бояд ки ба провокатсия додан намешуд? ҳатман дар комментария фикратонро нависед. Обуна шуданро фаромӯш насозед, то аз наворҳои ҷадид огаҳӣ пайдо кунед. Хайр дӯстон.